бо намоди худои меҳрубон салом. барномаи навбати китобхон аст ва умедвор ҳастам ки ҳамагӣ хубу сиҳату солим ва сариҳол ҳастед ва дар меҳмонии мо қарор доранд Парвиз Ҳакимзода. Парвиз, ба барнома хеле хуш омадед ва ташаккур ки такроран даъвати моро пазируфтед. Ташаккури зиёд Далерҷон, ташаккур ба бинандагон ва барои дархосташон. Албатта ман хеле хушҳолам ки бори дигар ба ин барнома омадам. бояд ба барномаи бинандаи барномаи китобхон ва онҳое ки ин лаҳза моро тамошо мекунанд як нуқтаро тазаккур бидиҳам ки бисёре аз бинандаҳои барнома ки аввалин суҳбати шумо дар ин барнома нашр шуд, дархостҳои зиёд ба мо фиристодан, зангҳои телефонӣ буд ки чун мавзӯи насли навраз ба вижа кӯдакон дар мо хеле як мавзӯи ҳассос ва ҷиддӣ аст ки бояд рӯяш зиёд кор кунем, чун китобу мутолиа аз ин ҷо, аз хонавода, аз кӯдакон, яъне тарбияи кӯдакон, насли баъдии мо шурӯъ мешавад ва мо тасмим гирифтем ки барномаҳои пайдарпай дар ин мавзӯъ кунем, то онҳое ки мехоҳанд кӯдакони худро, фарзандони худро ё устодону намедонам омӯзгорону тарбиятдиҳандагони мо як равиштҳои дурустро кор карда баранд. Мо аз шумо ва мутахассисони дигар даъват мекунем то дар бораи рушди бармаҳал ва тарбияти дуруст дар ҳамин давраи ҳассос барои кӯдак машваратҳо, маслиҳатҳо дода бошед. Хуб, Парвиз, бори дигар ба барнома хуш омадед. Бигӯед ки аз куҷо шурӯъ мекунем ва суҳбат аз чӣ оғоз мешавад дар мавзӯи рушди бармаҳал барои кӯдакон. Бори дигар ташаккур. пеш аз ҳама ҳамин қайд карданӣ будам ки ман албатта мутахассис дар соҳаи рушди бармаҳали кӯдакон нестам ва он чизе ки мегӯям аз таҷрибаи худ, аз дониши худ ҳамчун як падари тоҷик ман ба се чиз такя мекунам дар тарбияи кӯдакон. Якум ин рукнҳо ва принсипҳои тарбияи анъанавии тоҷикӣ, аз он ҷумла насиҳатҳои волидайн ва калонсолони мо. Дуюм таҷрибаҳои байналхалқӣ, аз он ҷумла аз рӯи маълумоту донишҳое ки донишмандони ҷаҳонӣ пешниҳод мекунанд ва сеюм аз таҷрибаи худ. аз рӯи ҳамин се чиз ман мехостам имрӯз камтар пешниҳод кунам. шумо аввалан афзалият медиҳед ба анъанаҳо ва суннатҳои мардуми худамон ки аз донишмандони худамон, адабиёти худамон, фарҳанги худамон. Биёед дар ин мавзӯъ шарҳ бидед ки аз куҷо шурӯъ мешавад ин анъана ва чӣ тавр бояд шурӯъ кард? мо тоҷикон аз қадим мардуми санъат ҳастем ва то ҳадди аққал, то ҳадди имкон вақте ки он пешниҳодҳо, принсипҳое ки аст, масалан ҳурмат кардани падару модар, калонсолон, инро мо бисёр мешунавем ва ман албатта бо ин розӣ ҳастам. ҳамин чизҳоро ман истифода мебарам. лекин як чизи дигарро мехоҳам қайд кунам. новобаста аз он ки мо мардуми санъат ҳастем, дар ҷомеаи имрӯзаи мо мутаассифона бисёр унсурҳои санъат, масалан расмкашӣ ё ки сурудхонӣ ё ки дигар чиз ҳамчун як фаъолияти нолозим ё ки ғайриҷиддӣ эътироф мешавад. то чӣ қадаре ки ман мебинам, барои ҳамин вақте дар бисёри оилаҳо ман намебинам ки кӯдакон масалан чунин асбобҳои санъат дошта бошанд ё ки ҳарчанд ки машғул шудан бо санъат, ин як хоҳиши кӯдакон аст ки ин аз кӯдакӣ дар ҳар як кӯдак ҳаст ҳамин чиз. барои ҳамин ман барои чӣ мегӯям ки расмкашӣ фарз кардем. дар бораи рушди бармаҳал ки сухан кардем, мехоҳам қайд кунам ки дар барномаи пештара низ гуфта гузашта будем ки дар кӯдакон то 3 солагӣ ин давраи хеле муҳими ҳаёт аст ки майнаи сари кӯдакон ва алоқаҳои нейронӣ то 90% ташаккул меёбанд. барои ҳамин дар 3 соли ҳаёти аввалини кӯдак ин хуб мешуд ки кӯдак бисёр дастрасӣ барои рушд дошта бошад. барои рушди алоқаҳои нейронӣ ба кӯдак лозим аст ки ҳар рӯз ягон фаъолияти нав дошта бошад. фаъолияти мунтазами ҳаррӯза ки мо мекунем, масалан дастро шустан, сари дастурхон нишастан, ноништа кардан, масалан ин нейронҳои навро ташаккул намедиҳад. барои нейронҳои навро ташаккул додан бояд шахс ягон чизи нав ё ки ғайримунтазам кунад. масалан оиди калонсолон гирем, мисол шуда метавонад навиштани мактуб бо дасти чап, масалан ин осонтарин чиз аст. осон аст ба дасти чап навиштани мактуб. бале, инҷо мо ба натиҷа нигоҳ намекунем, инҷо мо ба худи процесс нигоҳ мекунем. яъне ки шумо
бо дасти чап ягон чиз менависед ё ки қалами ранги кабут нею сурх истифода мекунед ё ки сабз ки ин як чизи тағйирот бошад. бале тағйироте ки мағзи сари инсонро инкишоф медиҳад. Барои чӣ инро ман мегӯям, чӣ тавре ки мо дар барнома пештара қайд карда будем, то 70% аҳолии Тоҷикистон дар деҳаҳо фаъолият мекунанд ва ман албатта фикр мекунам ки он ҷо кӯдакон шояд дастрасии зиёд ба фаъолияти ғайримунтазам надошта бошанд ё ки он имкониятҳо барои рушд. Ва ин ҷо ҳамон расмкашӣ ё санъат ин як чизе аст ки барои рушди мағзи сари кӯдак бояд истифода шавад. Ин чизи содда вале хеле муҳим аст. Парвез бубинед, шумо як ишораи хеле хуб кардед ки 70% мардуми мо дар деҳот зиндагӣ мекунанд ва марказҳои расомӣ ё расмкашӣ ки ба кӯдакон ин омӯзишҳоро метиҳанд фақат дар маркази шаҳр ҷойгир аст ва ман иттилоъ надорам ки ин дар ноҳияҳо дар марказҳои шаҳрҳошон ҳаст ё нест. вале дар анъанаҳои миллӣ гуфтем, дар анъанаҳои миллии мо қиссагӯӣ ва афсонагӯӣ хеле замонҳои пеш мегӯянд нуфуз дошт ва аз он ҷо мебинем ки чӣ қадар китобҳо чӣ қадар шахсиётҳое ба вуҷуд омаданд ки вақте сабабаша мепурсед мегӯяд ки бибим қиссагӯ буд, бибим афсонагӯ буд. ба фикри шумо ҳамин қиссаву афсонагӯиҳо то куҷо барои рушди бармаҳал дар суннати анъанавии мо нақши муҳим дорад? оиди қисми аввали суоли шумо посухи ман ҳамин аст ки мақсад чунин нест ки ҳар як кӯдак ба мактаби санъат равад. мақсад ҳамин аст ки ба ҳар як кӯдак ҳар як волидайн бояд фаҳмад ки ин чизи муҳим аст. вақте ки кӯдакон ҳатто бо чӯб дар замин расм мекашад, онҳоро сарзаниш накунем, дастгирӣ кунем, гӯем ки як чизи хушрӯ кашидӣ ё ки як чизи аҷоиб кашидӣ масалан. ин як қисми пешравии кӯдак аст. оиди қисми дуюм ҳикоягӯӣ. албатта ин қисми ҳикоягӯӣ барои рушди кӯдакон хеле муҳим аст ва оиди ин низ ман дар баромади худ қайд кардани будам, яъне ки рушди кӯдак аз батни модар оғоз меёбад. барои рушди кӯдак хеле муҳим аст ки чунин қиссаҳо гуфта шаванд, чунки онҳо тахайюлоти кӯдакро рушд мекунанд. чӣ тавре ки пештар қайд карда будем, рушди кӯдак аз батни модар ташаккул меёбад ва дар ин ҳолат хеле муҳим аст ки кӯдак овози падарро шунавад, масалан овози модарро, аллаҳои модарро ҳатто дар батни модар. ин таъсири худро мерасонад ба кӯдак ва ояндаи ӯ. бо чӯб раст кашидани кӯдакон дар рӯи хуб ҳавлию дигар чизо гуфтед бояд сарзаниш нашавад, вале бештари кӯдакон қалам дар даст дар рӯи ҳамун зардевориҳо ё ки абоиҳои хонашон ҳар гуна хат мекашанд, ранг мекашанд ва дар ин вақт сарзаниш мешаванд аз ҷониби падару модарашон. ба фикри шумо дар ин ҷо чӣ гуна бояд бархурд кард бо кӯдакон? бисёрҳо шикоят мекунанд ки кӯдакони мо дар даст қалами ручка рӯи деворҳо ҳарчи менависанду мекашанд. ин мисоли хеле хубро гуфтед ки барои оиди рушди кӯдак аст, яъне ки кӯдак онро дар зардевор мекашад на барои он ки зардеворро вайрон кунад. кӯдак ҳамин фаҳмиш дорад ки ӯ як эҷодиёт карда истодааст. барои ҳамин кӯдакои мо низ мекашанд ва албатта мо низ сарзаниш мекунем. шумо сарзаниш карде кӯдакон натояго барои ҳамин амале ки рӯи абой бигем фаҳмотар меша барои ҳамун мардум хат кашиданаш ё ранги деворҳои хона хат кашидан? бале сарзаниш мекунем. чӣ хеле ки гуфтам, мо як оилаи оддӣ ҳатто фарз кардем бо овози баланд дод мезанем ё ки суханҳои нодуруст мегӯем, ин ҳама ҳаст ва ин як ба фикрам албатта мо кӯшиш мекунем ки чунин чиз камтар шавад, лекин ин як қисми ҳаёт аст. ва оиди кӯдакон ман чанд мисол доштам ки фикр карда будам, шояд мегӯям ва ин фурсати муносиб аст. фарз кардам писари мо ки кӯдаки хурдӣ аст, боре дар синни 3 ё 4 солагӣ бошад, телефони мобилии хоҳарчаашро гирифта ба микроволновка гузошта пахш карда буд ки вай 30 сония дар дохили печ тасфида буд. фарз кардем, ман албатта ягон сухани бад нагуфтам, чунки мефаҳмем ки вақте ки мо кӯдаки хурд дорем, мо бояд омода бошем ки чунин
қисми ҳаёт аст. дар дунёи модерн, дар дунёи имрӯз вақте ки мо як назар мекунем мебинем ки қиссаҳои ба мисли Гарри Поттер ки як қиссаи тахайюлӣ ҳастанд ё ҳамун Властелин колец ё дигар қиссаҳо хеле ин авохир ва ҳамин гуна мифҳо бофтаҳо хеле дар дунё зиёд шуданд ва фикр мекунем ки аз сабабе ки он кишварҳо зеҳнияти кӯдакашон халоқият дорану меофарону пешрафтанд фикр мекунам ҳамин рӯй овардан ба қиссаву афсонаҳо ва уна татбиқ кардан дар ҳамун хаёлбофии кӯдакон, яъне то чӣ дараҷа фикр мекунем ки мо фикр мекунем ки ҳамин қиссаву афсонаҳо дар тахаюл образҳои кӯдак бисёр нақши муҳим доранд. Назари шумо чӣ аст? ин як чизи хеле муҳим аст ки дар бораи ин ҳатто Эйнштейн гуфтааст ки тахаюлот аз дониш дида муҳимтар аст. Яъне ки ва боз як гуфтани дигар аст ки ҳар он чизе ки мағзи сари инсон метавонад тасаввур кунад, он чизро мо метавонем дар ҳаёт омода кунем. Яъне ба фикрам ин ду гуфтаҳои хеле бузург ҳастанд ва бо гуфтаҳои шумо мувофиқам. Дар чӣ тавре ки гуфтам, дар мутаассифона дар фарҳанги имрӯзаи мо ҳангоме ки кӯдак ба тахаюл дода мешавад ё ки ба санъат ё ки майл мекунад, кӯдакон сарзаниш карда мешаванд ки ин кори фарз кардем он қадар ҷиддӣ нест, дар оянда ин ба ту нон намедиҳад ва чунин сарзанишҳоро ман низ дар хурдӣ шунида будам. Ба фикрам ва мо бояд ҳамин чизро бори дигар ҳамчун миллат ба фикрам ба роҳ монем ки санъат ин як чизи бозии фарз кардем кӯдаконаи ғайриҷиддӣ нест. Ин як чизест ки барои рушди оянда, рушди давлат, ҷомеа сатҳи муҳимтарин саҳми муҳимтарин гузошта метавонад. Бисёр сахт мегиранд рӯи зардевори хат накашидан ё беиҷозати падару модар чизеро аз ҷевон гирифтан ё намедонам тарзе ки як падару модар ба хотири он ки як фарзанд ҳамин зарфи обро нодуруст ё ки аз ҷояш беҷо метавон кӯдак аст бештар сарзаниш мешавад ва ҳамин гуна мо бисёр сарзанишҳо мешунавем дар хурдиамон. Фикр мекунед ҳамин то куҷо таъсир дорад барои пешрафту рушди як кӯдак ва чӣ чиз аз ин чизо барои шумо хуш намеояд? Ё шумо мегӯед ки дар тарбияи шарқӣ яккаме бояд ҷиддитар бошем, як камтар золимтар бояд рафтор кунем бо кӯдакон? Албатта ҳар як принсипи тарбияи кӯдак бартарии худро дорад, камбудии худро дорад ва ин оиди ҷомеаи мо низ чунин аст. Он чие ки шумо гуфта гузаштед, яъне хеле сахтгир будан, аз ҳад зиёд сахтгир будан ва иҷозат надодан фарз кардем ба ягон чизи ғайриоддӣ. Ба фикри ман ҳамин чизи хуб нест ки рушди ояндаи кӯдакро як садди хеле баланд мешавад. Чунки дар солҳои ҳатто мактабхониам ҷавониам ман дар хотир дорам ки чунин либос напӯш ё ки масалан ҷиддӣ шав, ҷиддӣ бош ва ғайра ва ҳоказо. Вале ман чӣ тавре ки гуфта гузаштам, масалан бозиҳои кӯдакона, машғулият бо санъат, бо эҷодиёт, ин як чизест ки мағзи сари кӯдакро хеле хуб рушд медиҳад ва ин дар оянда барои пешравии кӯдак хеле муҳим аст. Инҷо ман давом медиҳам, чунки мехостам мисол биёрам ки мо бисёр мутаассифона наврасонро мебинам ки хеле сатҳи пасти дониш доранд ё ки омӯзиш ва ба онҳо шумо он чие ки оддидаринро мегӯед, масалан барои онҳо хондан ё ки фаҳмидан, аз худ кардан хеле душвор аст. Барои чӣ? Барои он ки аз пайдевори дуруст гузошта нашудааст ва аз синни хурдсолӣ ба ин кӯдакон барои рушдашон саҳм гузошта нашудааст. Барои ҳамин албатта мо метавонем чунин кунем ки ҳатто он ҷавононе ки дар синни хурдсолӣ имконияти пурра надоштанд, онҳо низ метавонанд пурратар хонанд, лекин ин кӯшишу ғайрати даҳчандро талаб мекунад ва ба бисёриҳо муяссар намешавад. Барои ҳамин осонтараш ҳамин аст ки мо аз синни хурдсолӣ ба кӯдакон саҳм гузорем. Дар ҷаҳони имрӯз мегӯянд ки ҳамон гуна барои фарзанд интихоби як модари хуб, интихоби як хонаи хуб ва интихобе ки ҳамон гуна мо як китоби хубро интихоб мекунем, мегӯянд ҳамин бозичаҳои хубам интихоб кардан барои кӯдакон шабеҳи интихоби як китоби хуб аст. мегӯянд дар кишварҳои мутараққӣ он бозиҳоеро ё ки он гуна бозичаҳоеро барои кӯдак интихоб мекунанд ки он барои рушди зеҳнияш кӯмак кунад. Имрӯз дар бозорҳои мо махсусан аз ҷониби кишвари чин он қадар бозичаҳо, яъне чизҳои саргармкунанда ба кӯдакони
мо ворид мешавад ки онҳо ба ҷое ки дар зеҳни кӯдакҳои мо халлоқиятро эҷод кунанд аксар вақт чизҳои бад чизҳои манфиро ҷо мекунанд ки он мултикҳое ки агар мо интихоб накунем барои кӯдакҳомон бисёр зараровар аст. Ман мехостам як каме дар ҳамин ҷо рӯшанӣ андозем ки масалан интихоби ҳамин дар интихоби бозичаҳо ё филмҳои тасвирӣ падар модар хеле дар ин аср бояд эҳтиёткор бошанд, чун унқадар бозичаҳо намудаш зиёд аст ки ман гуфтам ки дар аксари ҳол вақте ки мо мушоҳида мекунем ин ба ҷои пешрафт ба кӯдакони мо зарар мерасонад. Шумо назаратон дар ин мавзӯъ чи аст? бо гуфтаҳои шумо пурра мувофиқам ва дар ҳамин ҷанбаи тарбия ман ба принсипҳои тарбияи тоҷикона ё ки миллӣ такя мекунам. яъне ки рушди кӯдак ё ки пешаи кӯдак маънои онро надорад ки ҳар он чизе ки кӯдак металабад мехоҳад мо ба он иҷозат диҳем. албатта ман низ мехостам ки мо тавонем бисёртар назорат кунем ки кадом намуди маводҳои фарз кардем телевизионӣ ё маводҳои видеоӣ ё бозиҳои электронӣ ё ки бозичаҳо ва ғайро ҳоказо ба дасти кӯдак ба майнаи кӯдак таъсир мекунанд. мутаассифона ин рӯз то рӯз душвор шуда истодааст. ва ин ҷо гуфтаниам ки бозичаҳо шояд дар ҷои охир бошанд бо таъсири манфии худ. ман пештар албатта гаджетҳои замонавиро мехостам қайд кунам, лекин ба фикрам инро ҳар як волидайн медонанд ки ин хеле ба рушди кӯдак зараровар аст. ягона мехостам бо як мисол инҷо биёрам ки аз рӯи тадқиқотҳои олимон истифодаи смартфон ё планшет истифодаи барзиёд аз ним соат 1 соат зиёд гапзанӣ сухан кардани кӯдакони то 3 соларо ним 1 сол дер мемонад масалан. барои ҳамин ин албатта як мушкилоти хеле ҷиддӣ аст ки мо низ дар оиламон бо он вомехӯрем ва то тавонистан кӯшиш мекунем ки ягон чизи дигар шавқоварро пешниҳод кунем, то ки кӯдакамон ҳавасманд шавад бо дигар чиз. таҷрибаи байналхалқӣ пеш аз ҳама чӣ тавре ки қайд кардем рушд аз батни модар оғоз меёбад, ҳамин аст. баъд аз он мо фарз кардем фикр мекунем ки баъд аз таваллуди кӯдак мо шояд чанд сол вақт дорем ки баъд аз паси тарбия шавем, лекин муҳим ҳамин аст ки аз рӯзи таваллуди кӯдак ба падару модари худ унс гирад. дар ҷомаи мо кӯдак бо модар унс мегирад, модар бо бозӣ мекунад, оғӯш мегирад, лекин бо падарон камтар. лекин муҳим аст ки ҳам бо падар ҳам бо модар ин яъне оғӯш кашидан, аз дастчаҳои кӯдак доштан, ба ӯ нигоҳ кардан, яъне ки то ки кӯдак унс гирад. ва баъд аз он меояд қисми бозӣ, яъне ки барои рушди кӯдак хеле муҳим аст ки бо кӯдаки ҳамин ҳатто 6 моҳа бозӣ кунанд. яъне ки бозиҳое ҳаст ки фарз кардем мо аз кӯдак ба ҷо мешавем, баъд боз худамонро нишон медиҳем ва кӯдак механдад. яъне ин як нишондиҳандаи хеле хуб аст ки мағзи сари кӯдак рушд ёфта истодааст. ва вақте ки шумо бозӣ мекунед шояд ҳатто аҳамият дода бошед ки кӯдакони ҳатто хеле хурд талаб мекунанд ки боз ҳамроҳашон бозӣ кунед. чӣ тавре ки ман хондам ва фаҳмидам, ин низ яъне нишондиҳандаи ҳамин аст ки мағзи сари кӯдак ба ин чиз ниёз дорад, яъне ки бояд бо кӯдак бозӣ кунӣ, бо овозҳои шавқовар гап занӣ, ханда кунӣ ва ғайро ва ҳоказо. ин аст як чиз ки баъд аз таваллуди кӯдак ва солҳои аввалии рушди кӯдак лозим аст. баъд аз он муҳите ки дар он кӯдак ба воя мерасад, яъне ки дар хона чӣ гуна хона аст, яъне ки волидайн чӣ кор мекунанд, китоб дар даст мегиранд ё ки не, бо чӣ гуна алфоз сухан мекунанд, дар хона китоб ҳаст ё ки нест, дар хона муҳити санъат ҳаст ё ки нест, дар рӯи хона китобҳо ҳастанд ё ки не. онҳо бояд ҳамеша дар пеши назари кӯдака намехел бошанд, то ки ҳатто ки кӯдак нахонад, ин муҳим будааст ки кӯдак ин чизро бинад, ин муҳит аст. баъд вақте кӯдак камтар калон мешавад, бояд ки китобҳо вобаста ба синну соли кӯдак дар сатҳи назари кӯдак бояд бошад, чунки мо масалан аз рӯи
дар хости худамон омода мекунем, яъне ки китоб дар чунин сатҳ аст. яъне барои кӯдак бояд китоб поёнтар бояд бошад дар сатҳи назари кӯдак, то ки ӯ дидатавонад гирад. як чизи муҳим оиди китоб ҳамин аст ки кӯдак бояд худаш китобҳои шавқоварро интихоб кунад, яъне вобаста аз завқи худ. шумо яъне ки мо медонем ки кӯдакон гуногунанд, яке бо мошинчаҳо ҳавас дорад, дигаре бо дигар чиз, зоча ё масалан динозавр, ва аз рӯи хоҳиши онҳо бояд бо онҳо маслиҳат кунем ва аз рӯи талаботашон китоб ҳамроҳ беҳтараш рафта интихоб кунем. ёд кардани ягон намуди китоб ё адабиёт ё равон кардани кӯдак ба ягон соҳа. ман зидди ин нестам, лекин вақте ки шумо фарз кардем ба зурӣ ба кӯдакони имрӯза ягон чизро мехоҳед диҳед ё ки ба ягон тараф онҳо равон кунед, ба фикрам ин душвор аст. дар ин ҷо беҳтар аст ки кӯдаконро ҳавасманд кунем, мотиватсия, яъне ки дар таҷрибаи худи ман албатта кӯдакони ман мехоҳанд ки шабу рӯз китоб хоҳанд, намехоҳанд, онҳо мехоҳанд ки бозӣ кунанд, аз смартфон канда нашаванд, ва ман ноилоҷ онҳоро ҳавасманд мекунам. яъне ки мегӯям ки агар масалан 5 китоб хонед, ҳамроҳ интихоб мекунем, ман ба шумо ягон бозичаи дилхоҳ мехарам, ё ки ба ҳамун ҷое ки маблағ ҷамъ мекунед, фарз кардем ягон маблағи иловагӣ мегузорем, ё ки дигар масалан талаботи дилхоҳи кӯдакро ҳамроҳ интихоб мекунем. чун дар ҳамин замони ҳозираи худмон муътод шудан ба смартфонҳо аз ҷониби кӯдакон дар туристон хеле зиёд шудааст ва бисёр падару модаро шикоят мекунанд ки дигар наметавонанд фарзандашон аз ин смартфонҳо канда кунанд. ман фикр мекунам ин оқибати хубам надорад барои насли мо, барои кӯдакони мо. оиди смартфон ҳамин чизе ки гуфтед, посухи ман чунин аст ки ба фикрам барои он ки мо муҳити пешрафти хуб надорем. ин ҳам дар шаҳр ва ҳам дар деҳот аст, яъне ки дар деҳот шояд камтар бошад, чунки кӯдакон ҳавлӣ доранд, майдончаи ҳавлӣ доранд ки метавонанд бароянд ва бозӣ кунанд. дар шаҳр бисёри волидайн метарсанд ва кӯдакони худро ба берун танҳо намегузоранд. барои мутаассифона ин як мушкилот аст ки бояд ҷиддӣ ва кулли ҷомеа ба фикрам аз паяш бояд шавад. як чизи дигаре ки мо дар ин ҷо ба фикри ман кӯдакони мо дастрасӣ хубтар аст, бозӣ ва бозиҳои ҷисмонӣ аст ва бозиҳои ақлӣ. фарз кардем ҳатто он бозиҳои миллии тоҷикӣ, сангчабозӣ ва дигару ҳоказо, онҳо низ барои рушди кӯдак хеле муҳим ҳастанд ва бояд машғулияти ҷисмонӣ ва зеҳнӣ бояд якдигарро пурра кунанд. шумо чиза бисёр таъкид мекунед рӯи бозӣ кардан ба кӯдак, ва як чизгаро мо ҳам пай мебарем дар ҷомеа ки аслан аз ҷониби мардон, яъне аз ҷониби мардон дар кишвар ҳамин чиз як чизи беҳуда ба назар мерасад, бо кӯдак бозӣ кардан. дар аксари вақт падарон эътироз мекунанд ки мо вақт надорем ки бо кӯдакон бозӣ кунем ва дар фарҳанги мо гӯя кори айб аст бо кӯдак бозӣ кардан. шумо чизе мушоҳида кардед ки бисёрҳо ҳамина дуруст намеҳисобанд, мегӯянд фақат бо модараш бояд бошад ва падарам як чизи ҷиддӣ, як диктатор бояд ҳамеша болои сари он кӯдак бошад ва бештари вақт дар мо фарҳанги ҳамин бозӣ ба назар намерасад. бори дигар ҳамин фикре ки ман мехостам ба бисёри аҳолӣ расонам ҳамин аст ки бозӣ ё ки эҷодиёт ин як чизи беҳуда нест. агар ин чизи беҳуда бошад, дар давлатҳои рушд ёфта ба он зиёд аҳамият намедодам. танҳо ҳаминро мехоҳам қайд кунам ки ҳар як бозие ки шумо бо кӯдаки хурдсоли худ якҷоя мегузаронед, барои рушди миллионҳо нейронҳои нав, алоқаи нейронии нав дар мағзи сари ӯ мусоидат мекунад. кӯдак бояд ба падару модари худ боварӣ дошта бошад, яъне ки донад ки ҳатто ягон мушкилие ба пеш ӯ омад, ягон кирдори нодуруст кард, ӯ донад ки падару модар ӯро мефаҳманд. принсипҳои ман ҳаминанд ки ба фарзандон барои кашфи ҷаҳон мусоидат кунем, ёрдам кунем. масалан ман кӯшиш мекунам ки то тавонистан кӯдаконро ба ҳар ҷойҳои нав барам, масалан ба хоҳи музей ё ки суҳбат бо шахсҳои мӯътабар, бо дидани ягон чизи нав, ё ки ҳамроҳашон ягон корҳои илмӣ кардан ки хеле сода бошад. албатта ин бисёр вақт мо вақт надорем то тавонистан. баъд инчунин ба кӯдакон омӯзонидаи санъати худ
ҳатто ки ҳарчанд ки кӯдакони ман ба муассисаҳои таҳсилоти забони русӣ рафтанд, лекин ҳатто вақте ки онҳо бо забони русӣ таҳсил мекунанд, мо метавонем оиди санъат, фарҳанги худамон ба онҳо дар дилашон онро ҷойгир кунем ва ман ҳаминро кӯшиш мекунам, чунки ҳатто бисёрии аҳолии мо ки тоҷикӣ суҳбат мекунанд ё ки тоҷикӣ сухан мекунанд, лекин дар муҳиташон чизи тоҷикиро кам мебинем. Боз як принсипи ман ҳамин аст ки меҳрубонӣ ё ки дилсӯзии кӯдаконро дастгирӣ кунем, чунки кӯдакон бисёрияшон аз хурдӣ онҳо хеле дилсӯз ҳастанд, мехоҳанд ба масалан ҳайвоноти кӯча ё ки масалан ягон шахсе нодор ё ки ҳатто ҳамон занҳои модарони тоҷик ки ба тоза кардани шаҳри мо бисёртар машғуланд, ба онҳо ягон кӯмак кунанд ва ман инро дастгирӣ мекунам. Албатта кӯдакон худашон кӯмак кунанд, худашон мехоҳанд то ёд гиранд дар корҳои ҷамъиятӣ, яъне фаъол бошанд ва иштирок кунанд. Бале, яъне ки дилсӯзи дигарон бошанд, чунки як мисол мебарам, ин барои таърифи фарзанди худ нест, лекин писари мо то чунин меҳрубон аст ки вақте ки мо меравем ва масалан мебинем ягон гурбача дар берун истодааст ва мегӯяд ки ин хунук вай биёед дароем даррав рафта ба вай ягон хӯрок харида аз мағоза ба ин гурбача биёрем. Як мисол хотирам омад ки мо ҳамихел рафтем ба як мағоза дӯкон даромадем, барои ин ҳасибча хостем гирем барои гурбачаҳои кӯча ва фурӯшанда ба мо он ҳасибчаҳои бепул бемузд дод. Вақте ки фаҳмид ки ин кӯдаки ман мехоҳад ба он кас ба он масалан гурбачаҳо ё ки пишакчаҳои кӯча ғизо диҳад. Барои ҳамин ман албатта тарафдори ҳамин ҳастам ки фарҳанги дилсӯзӣ ва меҳрубонии ҷомеада ҳамагонӣ шавад аз тариқи ин кӯдаку аз тариқи албатта ин як чизи олӣ мешуд. дар суҳбататон ба як чизи хуб ишора кардед, гуфтед ҳамроҳи кӯдакон ба сайр меравам ва талош кунем кӯдаконро ба ягон суҳбати одамони бонуфуз ё ки одамони хуб ё чеҳрау шахсиятҳо барем ва боз ҳамроҳашон ягон корҳои илмӣ ё ягон корҳои китобхонӣ инҳоро анҷом диҳем. Се омил, ҳамин се омиле ки дар мо ҳамеша ба назар гирифта намешавад, кӯдака бо худ бурдан ба ягон тарабхона, меҳмонӣ, диалог, гуфтугӯ ягон ҷо айб аст. Дуюм ин ки кӯдак набояд дар суҳбати одамони калонсол биншинад, он бояд ё ҳамеша дар поёни дар бошад ё аз хона берун бошад вақте одамони калон суҳбат мекунанд. Ва сеюм ин ки мегӯянд ти наози нахон ё ки бо ин кор мо ҳамроҳ шуд ози кӯдаки. Шумо фикр мекунем се омил дар тарбияи мо иштибоҳ нест ки ҳамеша мо бо ин ҳамарӯза муваҷҷаҳ мешавем дар ин муҳити ба қавли тоҷиконаи худамон? Албатта то ҳадди ақал ҳама чиз ҳадди худро дорад. Барои ҳамин ман зид нестам ки кӯдакон ҳамроҳи мо бошанд масалан, ва кӯдакон бисёрии онҳо зеҳни худро доранд ва ягон чизи масалан шавқовар мегӯянд. Вақте ки шумо онҳоро баъд суханони хуб мегӯед, онҳо хеле баҳраманд шуда кӯшиш мекунанд ки боз ягон фарз кардем ягон дастоварди дигаре оварда шуморо хурсанд кунанд ва худашон мотиватсия гиранд. Ман кӯдакони худро бисёр ҳавасманд мекунам ки расмкашӣ кунанд, чунки ин албатта хеле муҳим аст, хеле ки гуфтам, ва барои онҳоро ҳавасманд кардану барои шавқовар будани ин машғулият, барои манфиаташ ман ҳар як расми кашидаи онҳоро ба шабакаҳои иҷтимоӣ мегузорам ва баъд мегӯям ин кас навишт ки хеле хушрӯй, як нафари дигар навишт ки масалан ин ҷоя шавқовар, ё ки як нафари дигар пурсид ки ин расм чӣ маъно дорад масалан, ё ки албатта мегӯям ки чандто лайк гирифт ва ҳамин чиз кӯдакони манро ҳавасманд нигоҳ медорад, то ки боз ва боз аз санъат даст накашанд ба ғайр аз масалан смартфон ё бозиҳои мобилӣ ба санъат ба як чизи ҳақиқӣ дастрасӣ. Бо кӯдакон вақти бисёртар вақти босифат гузаронем. Ин як мафҳуми нав аст ки боз аз ҳамон сатҳи байналмилалӣ омадааст, яъне вақти босифат гузаронидан ин маъноро дорад ки мо дар як хона ҳам бошем, масалан ҳар як кас бо телефони худ ишта бошад, ин вақти босифат ҳисоб намешавад. Вақти босифат ҳамин аст ки вақте ки шумо суҳбат мекунед, ҳама як чизро маслиҳат мекунед ё ки бо ягон кор ҳама машғул мешавед. Масалан вақте ки хӯрок мепазем, вақте ки кӯдакони хурдро мо ба он даъват мекунем ки онҳо кӯмак кунанд ва чӣ тавр ки дар барномаи пештар гуфта гузашта будам, як чизи хеле оддӣ ҳамин аст ки ҳамон процессҳои
фарз кардем омода кардани хӯрокро масалан фаҳмонда диҳед ба кӯдак. Чунки шояд духтароне ки ҳастанд ки масалан кӯдаконе ҳастанд ки ҳамроҳи шумо оши палав мепазанд, лекин ба онҳо гуфта мегузаштем хуб мешуд ки масалан ин оши палави тоҷикӣ ва ин ягона хӯроке аст ки ҳангоми омода кардани он се намуди омода кардан истифода мешавад: ҳам бирён кардани маҳсулот, ҳам ҷӯшонидани маҳсулот ва ҳам бо дам пухтани маҳсулот. яъне ки он чие ки мекунем чизҳои оддиам ки бошад фаҳмонем. Дар фарҷоми барнома қайд кардаи будам ки ман чунин намуди тарбияро ки кӯдакон аз саҳар то шом пурра бо машғулият, бо дарсҳои иловагӣ ва ғайраҳо ҳоказо пурра банд мешаванд, дастгирӣ намекунам. яъне ки ба фаҳмиши ман кӯдак албатта бояд кӯдакӣ дошта бошад, яъне ки вақти фориғ, вақти бозӣ, вақти бекорӣ, вақти дамгирӣ. барои ҳамин пеш аз ҳама ба ман муҳим аст ки кӯдак хушбахт бошад. Андаи гиромӣ бори дигар ёдовар мешавам ки барномаи Китобхон силсила суҳбатҳои худро дар бахши тарбияи кӯдакон, шағман кардани кӯдакон ба китоб, ба омӯзиш ва роҳҳои дуруст тарбия кардан идома медиҳад. Ва бори дигар пешниҳоди мо ин аст ки аз баъзе бозичаҳо ё намедонам чизҳои беҳудае ки барои кӯдакон мехарем, фақат ба хотири тамошо, ба хотири хондан набошад, ба хотири тамошо ки дасти кӯдакони шумо чунин китобчаҳо ки дар бораи одам маълумот медиҳад ё ки дар бораи техникаҳои гуногуни муосир маълумот медиҳад, аз қабили тонку, самолётҳо, мошинҳо ки дар зеҳни кӯдакҳо як тасвирҳои аҷибу ғарибро ба вуҷуд меорад, ё ин ки имрӯз дар Тоҷикистон афсонаҳои халқиҳои ҷаҳон ба тоҷикӣ тарҷума шудааст ва инҳо дар фурӯши китобҳои Тоҷикистон мавҷуд ҳастанд. Шумо метавонед онҳоро дастрас кунед ва бихонед. Даъвати мо ба хотири ин аст ки агар мо хоҳем як насли таҳсилдида, як насли китобхон ва як насли хубро барои ояндаи хуби ин кишвар дошта бошем, корро бояд аз батни модар, аз тарбия дар батни модар шурӯъ кунем. Ин барномаи Китобхон буд. То барномаҳои оянда дар ҳифзу паноҳи Худо бошед. Худоёро мададгоратон.